ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. Харид ва фурӯши хона, замин ва мошинҳо. Дар видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ, заминҳои фурӯшӣ ва мошинҳои фурӯшӣ. Аз ҳама бародаро хоҳиш карда мешавад видеоро то охир тамошо кунед ва лайк монданро фаромӯш накунед. кадоме ки дар канали мо бори аввал аст, ҳатман дар канал обуна шавед ва колоколчика бижиқед, то ки аз наворҳои нави мо бехабар намонед. рақамҳои ман дар рӯи экрани шумо ва дар поини видео. агар шумо хонаи фурӯшӣ ё замини фурӯшӣ дошта бошед, дар ватсаби ман ё вайбери ман равон кунед. мо бепул реклама мекунем, бепул. дӯстони азиз, пеш ай видеоро сар кардан, ман мехостум ба шумо як чизе бирасонам ки мо дар YouTube як канали дига кушодагим, номи канал Оила ТВ. рӯзҳои наздик дар ин канал нархи навои бозорҳо мешавад. Масалан, мошинбозор, продуктобозор ва молбозор. шумо дар комментария бинависен ай кадом бозоре ки шумо дар корай, мо ай ҳамон бозор нархи навоҳоша сиёмка мекунем, баҳри шумо пешкаш мекунем. силикаи канал дар поини видео ва дар комментария. будурен дастгирӣ кунен, обуна шавен. пешакӣ ҳазор раҳмат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар поёни Корвон, маҳаллаи Гулбутта. 2 сотиқ замин, 3 дар хона ҳаст. об ва светаш ҳаст. ошхона, ҳаммом, ҳоҷатхона дар дохили хона аст. як подвали 5 ба 3 ҳам дорад. таъмири хона замонавӣ, подключ. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. нархаш 350 000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг зада маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред ва фикротона дар комментария бинависен. касоне ки дар канали мо меҳмон аст, бори аввал аст, ҳатман дар канал обуна бишен ва зангулачаро пахш кунед ки то ки аз наворҳои нави мо бехабар намонед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаҳои фурӯшӣ мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбутта. 4 сотиқ замин, дар наздикиш мактаб, садик дар наздики 6. 6 дар хона шкатур дора, дару тирезаҳоша часпондагианд. кухни, баня, ҳоҷатхона дар якум ва дар дуюмшам ҳастай. об ва светаша гузарондагианд. ҳуҷҷатош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. нархаш 360 000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг зада маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. замини фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара. 6 сотиқ замин, веременкоша, фундаментша рехтагианд. ҳуҷҷатош 100% аст. об ва светаш доимӣ. мактаб, беморхона дар қарибиш аст. деҳаи ободай мега. нархаш 30 000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. ватсап, имо ҳастай.
занг зада маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. мошини фурӯшӣ Toyota Corolla Verso соли бароришаш 2006. Объём мотор 1.816. сӯзишвориаш бензин. коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. нархаш 80 000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. WhatsApp, имо ҳастад. занг зада маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини фурӯшӣ Opel Zafira соли бароришаш 2008. объём мотор 1.6. сӯзишвориаш газ ва бензин. коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 68 000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. WhatsApp ҳастад. занг зада маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини фурӯшӣ Daewoo Nexi соли бароришаш 94 сол. сӯзишвориаш газ ва бензин. объём мотор 1.6. коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. документош тариновкаш ҳастад. нархаш 23 000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг зада маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини фурӯшӣ Opel Hatchback соли бароришаш 96 сол. сӯзишвориаш газ ва бензин. объём мотор 1.6. коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. 4 балондаш навай. 8 моҳ ҳуҷҷат дорад. 4 моҳ танировкаш. нархаш 33 800 сомонӣ. 33 800 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг зада маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини фурӯшӣ Opel Hatchback соли бароришаш 97 сол. сӯзишвориаш газ ва бензин. объём мотор 1.6. коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 37 000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. варианти алишиам ҳастад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг зада маълумоти бештарро
аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини фурӯшӣ Opel Hatchback. соли бароришаш 97 сол. сӯзишвориаш газ ва бензин. объём мотор 1.6. коробкааш механик. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 35 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг зада маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини фурӯшӣ Opel Astra G. соли бароришаш 2004. объём мотор 1.8. сӯзишвориаш газ ва бензин. гази евро 4. коробкааш автоматика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дута электропакет дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархаш 51 000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг зада маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини фурӯшӣ Opel Astra G. соли бароришаш 2003. сӯзишвориаш газ ва бензин. объём мотор 1.6. коробкааш механик. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 53 000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг зада маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошед, барои дастгирии мо якта лайк монед ва фикротона дар комментария бинависед. хай дӯстони азиз, ҳама каса саломат бошед. аллоҳ мададгори ҳамаи шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда.